ассалому алайкум тамошобинони азиз. Нашри махсуси барномаи сиёсӣ таҳлили амният ва ҷомеа аст аз студияи марказии шабакаи телевизионии вилояти Суғд ки бахшида мешавад ба санаҳои муҳими таърихӣ ки барои имрӯзу ояндаи давлату миллати хеш бисёр нақши муҳим бозиданд. Инам бошад иҷлосияи тақдирсози 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва 16 ноябр ҳамчун рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар сартосари кишвар бо як шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил карда мешавад. Бо мақсади таҳлил ва баррасии масъалаи мазкур ба студияи марказии шабакаи телевизионии вилояти Суғд даъват шуданд фаъолони ҷомеаи шаҳрвандӣ, устодон, роҳбарони муассисаҳои таҳсилоти олии касбии вилоят. Бо истифода аз фурсати ба даст омада аз номи худ масъулини барномаи сиёсӣ таҳлили амният ва ҷомеа ва аз номи шумо тамошобинони азиз ба устодони азиз барои иштирокшон дар барномаи имрӯза изҳори сипосмандӣ баён менамоем. Дар ҳақиқатан ҳам агар соли 1991 истиқлолияти Тоҷикистон ба таври расмӣ эълон карда шуд, аммо вазъи сиёсии Тоҷикистон дар оғози солҳои соҳиби истиқлолии кишвар дар як вазъи буҳрони шадиди сиёсӣ қарор гирифт ва истиқлоли мо танҳо дар як ҳуҷҷати расмии истиқлолият буд ва хатари аз байн рафтани давлат ҳатто ба миён омада буд. Ва имрӯз вазъи ҷаҳонӣ моро водор месозад бори дигар дарк кунем ки сохтани як давлат, ташкили як давлат кори саҳлу осон нест ва мо имрӯз мебинем ки дар бозии қудратҳои ҷаҳонӣ кишварҳои кӯчак чӣ гуна қурбон мешаванд ва рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба он хотир ҷашн гирифта мешавад ва ба он хотир иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун иҷлосияи тақдирсоз барои миллати мо муҳим аст, чун ҳамин санаҳо ва ҳамин шахсият тавонист ки ба ин миллат давлат биоварад ва Тоҷикистони соҳиби истиқлол ва миллати тоҷик дар қатори ҳамагӣ 3% халқиятҳои хушбахттарини миллатҳои дунё қарор дорад ки имрӯз соҳиби давлати миллии худ ҳастанд. Ин ва дигар масъалаҳо имрӯз дар барномаи мо мавриди таҳлил ва баррасӣ қарор дода мешавад ва сараввал мехостем аз устод вобаста ба вазъи Тоҷикистон дар солҳои аввали соҳиби истиқлолӣ андешаашонро шунида бошем. Маромад устоди азиз. Ташаккури зиёд ҳозирини гиромӣ, тамошобинони оинаи нилгун, ман бори дигар тамоми шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистонро бо фарорисии рӯзи иҷлосии 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон табрику муборакбод мегӯям. Оид ба вазъи Тоҷикистон дар солҳои аввали соҳиби истиқлолӣ таъкид кардан мумкин аст ки ҳанӯз солҳои 1991 барои халқи тоҷик як марҳилаи таърихӣ ва тақдирсоз ба миён омад. баъди фурӯпошии иттиҳоди шӯравӣ ҷумҳурии Тоҷикистон соҳиби истиқлолии давлатӣ ба даст овард ва ба даст овардани соҳиби истиқлолии давлати Тоҷикистон кори саҳлу осон набуд. ин рӯйдоди бузург умеди орзуҳои зиёдеро байни аҳли ҷамоатчигӣ барои миллат фароҳам овард ва дар дили мардум орзу омол бедор гардид то сохтани давлати озод дунявӣ демократиро ба миён оварад. аммо солҳои аввали соҳиби истиқлолӣ барои кишвар ниҳоят марҳилаи пуртазод ба миён омад. баъди ҷудо шудан аз иттиҳоди шӯравӣ Тоҷикистон бо мушкилоти зиёди сиёсӣ, иқтисодӣ ва иҷтимоӣ рӯбарӯ шуд. низоми давлатдорӣ ҳанӯз ташаккул наёфта буд ва ҳизбу гурӯҳҳои сиёсӣ мехостанд ғасби ҳокимият кунанд. мубориза барои ҳокимият байни гурӯҳҳои мухолифин ва дар Тоҷикистон бо фармони хоҷаҳои беруна сар зад. номуваффақӣ дар муколамаи сиёсӣ, камбудии таҷрибаи идоракунии мустақил ва таъсири нерӯҳои хориҷӣ сабаб шуданд ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҷанги шаҳрвандӣ оғоз гардад. соли 1992 вазъият ниҳоят шадид шуд. дар кишвар ҷанг шурӯъ гардид ва то соли 1997 идома ёфт. ин давраи фоҷиабор ба иқтисоди кишвар, ба фарҳанги он, ба ҳаёти миллат, ба ҳаёти давлат, ба ҳаёти ҷомеа таъсири ниҳоят манфӣ расонд. бо вуҷуди ҳамин миллати тоҷик тавонист дар асоси якдигарфаҳмӣ, сулҳу субот, дар асоси ба ҳам омадан соҳиби истиқлолии комил ба даст оварад. бо талошҳои шахсияти барҷаста, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, қувваҳои созанда ба ҳам омаданд. созишномаи сулҳи умумӣ 27 июни соли 1997 имзо гардид. ин рӯйдод оғози марҳилаи нав барои давлатсозии давлатдории Тоҷикистон маҳсуб меёбад. имрӯз вақте ки мо ба солҳои аввали соҳиби истиқлолии кишвар назар меафканем,
он давра барои мо як дарси бузурги таърихӣ буд. Аз он бояд ҳар як нафар имрӯз фарди ба нангу номуси миллат бояд хулосаи зарурӣ барорад. чӣ хеле ки таъкид кардем дар солҳои аввали ба даст овардани истиқлоли давлати ҷумҳурии Тоҷикистон бо назардошти ҷанги шаҳрвандӣ ва марҳила ба марҳила бо иродати пешвои муаззами миллат соҳиби истиқлоли комил ба даст овард. барои чӣ соҳиби истиқлоли комил ба даст овард? соҳиби истиқлолӣ ё ки истиқлол будан ин мафҳуми ниҳоят васеъ аст. бо назардошти он ки имрӯз мо соҳиби истиқлоли комил ба даст овардем, ҳам истиқлоли марзӣ, ҳам истиқлоли фитрӣ, ҳам истиқлоли сиёсӣ, ҳам истиқлоли фарҳангӣ ва ҳам истиқлоли комили Тоҷикистона ба меом овард ки мо такя ба пешвои муаззами миллат имрӯз вазифадор ҳастем, ӯҳдадор ҳастем ва ҳар як нафар шахси бо нангу номуси миллат вазифадор аст ки анами истиқлолро чун гаварги чашм нигаҳ дорад. ташаккури зиёд устод саломат бошед ва дар ҳақиқатан бисёр андешаи ҷолиб аст ки мафҳуми истиқлолият танҳо дар он имзо шудан мо соҳиби истиқлол набудем ва ана ҳамин пешвои миллат буданд ки истиқлоли комилро мо имрӯз соҳиб ҳастем ва дар ҳақиқатан мо ана ҳамин ташаббусҳои ҷаҳонӣ ва умуман мо тавонистем ки дар арсаи ҷаҳонӣ бо ана ҳамин истиқлоли комиле ки бо корнамоӣ ҷонбозиҳои пешвои миллат заҳмати халқи тоҷик ба даст омад ва мо имрӯз миллатро муаррифӣ карда истодем. ташаккури зиёд устоди азиз ва дар ҳақиқатан ҳам баъд аз анамон шиддат гирифтани вазъи сиёсии Тоҷикистон дар оғози солҳои соҳиби истиқлолӣ агар мо ба умқи таърих нигоҳ кунем дар ҳақиқат мебинем ки давлатдории тоҷикон бо дасти хиёнатҳои дохилӣ аз тӯли таърих ба мо зарба зада буданд ва ҳамин сценарии душманони мо дар оғози солҳои соҳиби истиқлолӣ ҳам боз таҳризӣ гардид ва бо ташкилоти террористии экстремистӣ ҳамон вақт ҳизби наҳзати исломӣ он душманон тавонистанд ки вазъи Тоҷикистонро ки бисёр шадид буд ба ҷанги шаҳрвандӣ оварда расонанд. ва устод мехостем андешаи шуморо вобаста ба ҷанги шаҳрвандӣ ва буҳрони шадиди сиёсӣ он вақт дар кишвари мо баён дошта бошед. марҳамат. ташаккури зиёд. мусаллам аст ки дар асри гузашта, солҳои 90-уми асри гузашта, баъд аз пошхӯрдани давлати ҷамоҳири шӯравии социалистӣ, ҷумҳурии Тоҷикистон низ дар ин ҳадафҳо дар давраи пошхӯрӣ қарор дошт ва ин ҷанги таҳмилӣ аз тарафи хоҷагони хориҷӣ барномасозӣ ва барномарезӣ карда шудагӣ буд ва ин низ аз соли 90-уми асри гузашта дар байни абарқудратҳо проблемаҳои асосии ҷанги сард, масъалаҳои геосиёсиву геоиқтисодӣ Тоҷикистонро низ дар ҳамон давраи таърихӣ таҳдид мекард ва ба пошхӯрии ҳамин давлат оварда мерасонид. дар ҳамин давра мо тавонистем истиқлолияти худро ба даст биёрем ва ин ҳадафи аввале ки роҳбари давлат раиси шӯрои олӣ ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар иҷлосияи 16-уми тақдирсоз ки дар он ҷо ваъда доданд ки ман ба шумо сулҳ меоварам ва ин ҳадафҳо дар амал давра ба давра татбиқ гардид. раиси шӯрои олӣ дар муроҷиатномаи худ таъкид сохтанд ки ҳамаи шаҳрвандон ки дар Афғонистон қарор доранд ба зодгоҳи худ, деҳаи худ, ба назди боғи худ, ба назди хешу ақрабои худ баргарданд, хонаҳои худро соҳибӣ кунанд, мактабу боғчаи худро обод кунанд ва ба зиндагии осоишта шурӯъ намоянд. дар ҳамин давра ки зиёда аз 1,200,000 нафар аз ҷумҳурии Тоҷикистон берун баромада шуда буданд ва таъкид сохта шуд ки ҳамаи онҳо бояд ба ватан баргарданд ва пешвои муаззами миллат таъкид сохтанд ки то як нафари тоҷик аз бурунмарзи яъне хориҷи кишвар ба ватан ворид нашавад, ман худро яъне ором ҳис карда наметавонам. ва ҷанги шаҳрвандие ки имрӯз ҳамчун ҷанги таҳвилӣ ба мо ворид гардида буд, ба парокандагии миллат оварда мерасонид. дар ҳамин раванд ҳаракатҳои ҳизбҳои сиёсӣ ҳамчун ҳизби террористию экстремистӣ, ҳизби наҳзати ислом тавонист он низоъҳои худро ба ҷумҳурии Тоҷикистон ба воситаи интиқол додани ҳар гуна адабиётҳои ифротгароӣ
و اون حرکت هایی که با ملت تاجیک درست نیست انتقال دهد و در همین روند توانستند وضعیت تاجیکستان را تیز و تون سازند و میخواستند اون آرامی که در جمهوری تاجیکستان است با واسطه حزب خود یعنی آنها را از راه درست برگردانند و امروز تشکل ملت تاجیک یا روشنفکری ملت ما بود که توانست از همین هدفها در دوران تاریخ خود را از فیشنگ های اکستریمیزم و تروریسم در دوره جنگ شهروندی امین دارد و این از آن دلالت می‌دهد که ما خلق صلح پرور و پیشوای معظم ملت داشتیم که تأکیدهای آن کسان بودند که با ملت تاجیک و خلق تاجیک صلح را فراهم آوردند و گفت بر مردم پیامی صلح آرم بهرتان هر یکی فردی وطن را دوست می‌دارم چو جان. تشکر زیاد استاد عزیز، سلامت باشد. و در حقیقت هم اگر در همان سالها هرچند فضای اطلاعاتی فضای اینترنت و مجازی تا در زمان امروز ترقی کرده نبود، لیکن ببینیم امروز وقتی که ما مشکلات رو در منطقه غزه در دیگر دولت ها میبینیم چقدر کودکان از گرسنگی میمیرند، چقدر یعنی جامعه جهانی رو نظرش رو به آنها توجه میکنه، لیکن همین وحشانیت متاسفانه بالای این ملت بود، بالای ملت ما بود که کودکان ما از استعمال کردن هر گونه غذاها شکمها وربینده بود، در نان نوبت میشه. یعنی جنگ شهروندی احتمالی از خریطه سیاسی از بین رفتن تاجیکستان آورده رسانید و در همین لحظه نیاز بود به نفر به راهبری که ملت را متحد کند و برای ملت یک امید بیاورد که به صلح میرسیم. استاد، اندیشه شما واسطه به نیاز به راهبری که صلح و وحدت را به تاجیکستان بیاورد برابر. تشکر زیاد. در حقیقت امروز ملت تاجیک، جمهوری عزیزمان، کشوری عزیزمان تاجیکستان در یک دوره زندگی کرده ایستاده است که صلح، وحدت، آرامی، امن و به یکی از کشورهای امن‌ترین جهان وارد گردیده است. این صلح و وحدت، این نعمت‌های بزرگ خود به خود به ما میسر نگردیده است، زیرا از تاریخ معلوم است که سالهای اولی صاحب استقلالی جمهوری تاجیکستان به یک مشکلات سیاسی روبرو گردیده، دولت را جنگ شهروندی فرا گرفت و این وحشانیت جنگ شهروندی خلق را ناامید و دولت را پراکنده و ملت را به نابودشوی آورده میرساند. در همین دوره ها به خلق تاجیک راهبری لازم بود که خلق دوست، خیرتمند، عاقل و شخصی که برای دولت و ملت جانش را فدا میکند و محض در همین روزهای وزنینی که به سر خلق تاجیک آمده بود، به سر قدرت سیاسی پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان به سر قدرت سیاسی آمدند و نظام راهبری دولت را گرفتند و خلق را باور نمودند که و یک با سخنان خود خلق را باور نمودند که من به شما صلح می آورم و به این راه ضرور باشد جانم را فدا می نمایم. خلق را با امید کرد و خلق به این شخص خیرتمند، به سیاستمدار جهانی امید بست که به سر تاجیکستان یک راهبر عاقل، وطن دوست و شخصی که با قدرت سیاسی و با تجربه عملی خود هرچند که جوان باشند هم به خلق یک امید کامل بخشیدند. با اراده قوی، با صبر تام و با محبت به وطن توانستند که سر خلق جنگ دیده صلح آورند. صلح تاجیکان این بزرگترین دستاورد تاریخی نوین ما می باشد. به طفیل سیاست خیرتمندانه پیشوای ملت امروز تاجیکستان کشوری صلح، وحدت و ثبات سیاسی است. مردم ما با اتحاد و یکدلی وطن را آباد می سازند، مکتب‌ها بنیاد می شوند، راه‌ها می گشایند و به تمام عرصه بین المللی امروز جمهوری تاجیکستان معرفی شده ایستاده است. ماس راهبری که امروز به ما صلح آورد، وحدت آورد، این پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان می باشند و ما باید به تمام
қишрҳои гуногуни ҷомеа роҳҳои ба даст овардани сулҳу ваҳдати тоҷиконро ҳаматарафа бо мисолҳо бо масъалаҳои он фаҳмонем ки сулҳу ваҳдати тоҷикон дар як ҷои холӣ ба даст наовардааст ва ин меҳнати шабонарӯзии пешвои муаззами миллат аст. ташаккури зиёд устод, саломат бошед. ва дар ҳақиқатан ҳам ҷумҳурии тоҷикистон дар кишварҳои пасошӯравӣ ва умуман дар таърихи беш аз 30 солаи ҷаҳонро бибинем, шояд ягона ва яке аз камтарин кишварҳо бошад ки дар баробари ҳамин муноқишаҳоро аз байн гузарондем ва имрӯз як кишвари ташаббускори сатҳи ҷаҳонӣ ҳастем ва бо мақсади ба эътидол овардани вазъ дар ҳамон солҳо чандин иҷлосияҳои шӯрои олӣ баргузор мегардид, лекин ин масъалаҳо роҳи ҳалли худро намеёфт ва вазъ то ба дараҷаи мураккаб гардид ки дигар имкони баргузории иҷлосия дар шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо ба тамоман аз эҳтимол дур буд ва баргузории як иҷлосияи муҳим пеш омада буд ва тавонист ки ҳамин иҷлосияи 16-уми шӯрои олӣ барои ояндаи миллату давлат нақши калидӣ бозида бошад. ва устод, мехостем андешаи шуморо вобаста ба иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон шунида бошем. ташаккури зиёд. оид ба раванди иҷлосии 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон назар афканем, ниҳоят як таърихи бой, таърихи рангоранг ва таърихи начанд тӯлонӣ аст, лекин ҳамин иҷлосии тақдирсози миллат тавонист миллатро ба ҳам оварад, як сарваре ба миён оварад, сарваре тавлид намояд ки имрӯз дар арсаи байналмилалӣ нуфузи ниҳоят зиёд доранд, обрӯи зиёд доранд ва тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ бо пешниҳодҳои бо таклифҳои худ бо ташаббусҳои худ муаррифӣ карда истоданд. назар афканем ба раванди иҷлосия. аввалин масъалае ки бояд дар раванди иҷлосия мавриди омӯзиш қарор дода мешуданд ва бояд ин масъала ҳал мешуд, ин тадбирҳо барои эътидол овардани вазъи бевосита сиёсии ҷамъиятию сиёсии худи дохили тоҷикистон маҳсуб меёфт. дар баробари ин дар барқарор кардани ҳамин шохаҳои ҳокимият бояд корбарӣ мерафт, бояд тамоми шохаҳои ҳокимияти давлатӣ барқарор карда мешуд, зеро ки то ин дам тамоми шохаҳои ҳокимият сиёсати имрӯзаи давлатӣ пурра фалаҷ гардида буд. дар баробари ин таҳкими ҳокимияти конститутсионӣ ва ба шароити имрӯза мувофиқ мутобиқ гардондани анамин шохаҳои ҳокимият маҳсуб меёфт. дигар арзишҳое ки дар раванди иҷлосия бояд мавриди таҳқиқ, омӯзиш ва ҳаллу фасл қарор дода мешуд, ин бевосита пурзӯр намудани раванди амнияти миллӣ, сарҳад ва арзишҳое ки бояд ҳифз мешуд манфиатҳои давлату миллат маҳсуб меёфт. таъмини амнияти давлатӣ ва пуштибонӣ аз дастовардҳои истиқлолият ки ҳанӯз соли 1991 ба даст оварда буд ба парокандагӣ рафта истода буд ва аз буҳрони иқтисодию сиёсӣ баровардани кишвар ва интихоби бевосита раиси шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон ба ҷои муқимӣ ба зодгоҳи худ баргардондани гурезагон ки яке аз ниҳоят масъалаҳои муҳим дар он шабрӯз ба ҳисоб мерафт. ягона роҳи халосӣ аз вартаи беҳокимиятӣ ва хотима додан ба ҷанги шаҳрвандӣ ин даъвати иҷлосия ба меомад. чӣ хеле ки инҷа хамедин шумо таъкид кардед, имкони дар шаҳри Душанбе даъват кардани иҷлосия аз тамоман берун буд. вазъи он вақтаи сиёсии минтақа имконият намедод ки иҷлосия дар шаҳри Душанбе даъват карда шавад ва он дар шимоли Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд дар қасри Арбоб даъват карда шуд ва ҳаминро бояд таъкид намоем ки дар иҷлосия ҳанӯз санаи 19 ноябри соли 1992 вакилон ба ҷонибдории муҳтарам Эмомали Раҳмон овоз доданд. ин як бурди миллат буд, ин як дастоварди бузурги давлат буд, ин як ба арсаи сиёсат овардани абармарде ки имрӯз тӯли 35 сол тавонистанд анамун ба ваъда ба зина ба зина расидан ба ҳадафҳои олӣ, расидан ба зиндагии шоиста омада истодааст ва ба даст омадани анамин дастовардҳо бояд таъкид намоям ки на бо қудрат, балки бо иродатмандӣ, бо тавоноӣ, бо фитрат, бо як сабурӣ, бо таҳаммулпазирӣ, бо чӣ хеле ки мегӯянд дипломати тоҷикӣ ба даст омад. пешвои муаззими миллат бо роҳи силоҳ истиқлолиятро ба даст наварданд. танҳо бо тариқи гуфтушунид, музокира дар асоси якдигар фаҳмӣ, чӣ хеле ки гуфтем дар асоси таҳаммулпазирӣ, амнияти миллӣ, арзишҳои миллӣ, фарҳанги миллӣ, истиқлоли миллиро ҳифз намуданд. ва ҳаминро бояд таъкид намоем ки дар иҷлосия раиси тозаинтихоби кишвар мақсад ва ҳадафи асосии худро возеҳ баён доштанд. муҳтарам Эмомали Раҳмон
таъкид намуданд ки ба хотири истиқлоли сулҳи пойдор ва бозгашти ҳамаи фирориён ба ватан ман тайёр ҳастам ки ҷони худамро қурбон созам. дар ҳақиқат ин гуфтаҳои пешвои муаззими миллат ниҳоят гуфтаҳои пурарзишанд ва пешвои муаззими миллат тавонистанд анами ба гуфтаҳои худ содиқ монанд ва дар ҳақиқат тамоми гурезагонро аз хориҷи кишвар ба ҷойҳои маҳаллӣ зисташон баргардонанд, истиқлоли комили давлатро пурра таъмин намоянд, чӣ хеле ки гуфтем арзишҳои миллӣ, истиқлоли миллӣ ва истиқлоли комили Тоҷикистонро пурра таъмин намоянд. Як-ду нуктаро ман бояд дар ин ҷо таъкид намоям ки вақте ки иҷлоси 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар қасри Маданияти Арбоб ташкил шуд ва гузаронда шуд, дар ин саниди тақдирсоз аз ҷумла изҳор шуда буд. Бо мақсади таъмин намудани ягонагӣ ва муттаҳидии ҷумҳурӣ шуморо даъват менамоем ки 25 ноябри соли 1992 соати 14:00 дар иҷлоси Шӯрои Олии ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд ҳозир шавед. Ин муроҷиат ба он нафарҳое буданд ки бар зидди давлат, бар зидди ҳокимияти қонунии он вақтаи давлат меҷангиданд. ташаккури зиёд устод, саломат бошед. ва дар ҳақиқат ҳам аввалин ҳамон даъват карданд ва ҳатто дар саҳни қасри Маданияти Арбоб баъдан як оши оштӣ ташкил карданд ва дар ҳамон ҷо вақте ки парчами давлатӣ ҳам аввалин маротиба қабул карда мешавад ва аз ҷониби мухолифин ҳам ҳамон ҷо вақте ки даъват шуда буданд низомиёни онҳо парчами Тоҷикистонро буса мезананд, ҳамдигарро ба оғӯш мегиранд, лекин дар дил ки боз анамун кинаву адоват ва дар хуни онҳо ин хиёнат ба давлату ба миллат ҷой шуда буд, боз рафтаву паси ҳамон ҳадафҳо, паси ҳамон нақшаҳои разилонаи худ мешаванд. ва дар ҳақиқат як ҷавони ҳамагӣ 40 сол дорад ва тақдири як давлату миллати хешро ба даст мегирад, ин як масъулияти бисёр бузург ба ҳисоб мерафт. ва Эмомалӣ Раҳмон дар филми ҳуҷҷатии Марди роҳ таъкид медоранд ки дар ҳамон лаҳзае ки ман дар минбари Арбоб баромад мекардам, вақте ки аз минбар фаромадам, бо гӯши худ шунидам ки гуфтанд ки киҳоро накуштем ва ин бачаро ҳам дар 2 ҳафта нест мекунем. яъне ки на ин ки як ҳаёти Эмомалӣ Раҳмон дар хатар буд, балки ҳаёти пешвои муаззами миллат бо аҳли пайвандон дар хатар буд ва ин абармарди сиёсат омода буд ки дар роҳи расидан ба сулҳи комил, дар роҳи давлатсозиву давлатдории тоҷикон худ фарзандон ва азизони худро қурбон кунад. ва устод мехостем вақте ки дар анҳамин ба сари қудрат омадан, ҳамчун раиси шӯрои олӣ интихоб шуданд, вазифаи бисёр муҳим, масъулияти бисёр бузург, анҳамин роҳҳои гуфтушунид ва бисёр як сафарҳои пурхатар аз ҷониби пешвои муаззами миллат сурат гирифт ва андешаи шумо вобаста ба анҳамин як роҳи расидан ба ваҳдати миллӣ, андешаи шуморо мехостем шунавӣ. Марҳамат устод. ташаккури зиёд. баъд аз иҷлосияи Шӯрои Олӣ тақдирсоз соли 1992 то соли 1997, яъне ҷанги шаҳрвандӣ низ таҳмилӣ идома меёфт ва дар ин раванд бо ибтикороти раиси Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зиёда аз 10 давраи гуфтушунидҳо ба вуқӯъ пайваст. ин дар Ҷумҳурии Исломии Эрон, Ҷумҳурии Исломии Афғонистон бо роҳбарияти Созмони Милали Муттаҳид, дар Федератсияи Россия ва худи давлати Тоҷикистон баргузор гардид ки дар ин гуфтушунидҳо зиёда аз 40 созишномаҳо ва протоколҳо ба имзо расид ва ин як қадами пеш низ ба ваҳдати миллӣ, ба сулҳи тоҷикон оварда мерасонид. ниҳоят рӯзи 27 июни соли 1997 дар шаҳри Москав, пойтахти Федератсияи Россия, созишномаи умумии сулҳ ва ризояти миллии Тоҷикистон бо имзо расид ки ин ҳуҷҷати таърихӣ имрӯз тавонист бо ҳам овардани ақалиятҳои миллӣ ва нишон додани он давлати абарқудрати тоҷиконро ҳамчун давлати сулҳовар дар арсаи байналмилалӣ боз як бори дигар нишон диҳад. тибқи тартиботи созишнома ба мухолифини тоҷик зиёда аз 30% вазифаҳои давлатӣ дода шуд. зиёда аз 7000 нафар муҳорибони ғайриқонунӣ силоҳи худро ба сохторҳои давлатӣ супорида ба онҳо ҳамроҳ шуданд. зиёда аз 900,000 нафар яъне ҳамватанони бурунмарзӣ муҳоҷирон ба ватан баргаштанд. низоми амнияти умумӣ миллӣ қабул гардид.
تقریبا 5000 نفر از جوابگری جنایی آزاد کرده شد و مرحله متحدشوی ارتش ملی آغاز یافت. این بود که در این دوره تا سال 2000 توانستیم آن فاجعه های جنگی سنگینی صد را در بین اقلیت های ملی به نظام بیاریم و در همین روند تنها سال 2000 توانستیم به روندی یعنی ترقیات اقتصادی، اجتماعی و فرهنگی جمهوری تاجیکستان کاملا شروع نماییم. تشکر زیاد. تشکر استاد سلامت. مرحمت استاد. با تقویت سخنی استاد بخشی رو تاکید نمایم که هنوز بعد سخنرانی رئیس شورای عالی جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در حضور نمایندگان خلق و سروران گروه‌های سلاح به دست برآمد نمودند و تاکید نمودند که در قانون جمهوری تاجیکستان درباره عفو عمومی قبول کرده می شود. لیکن نوابسته از اون که قانون جمهوری تاجیکستان درباره عفو عمومی قبول کرده شد هنوز سال 1992 چخلی که اینجا تاکید رفت تا قریب سال 1997 زیاد از قریب 5 سال مخالفین سلاح به دست بر ضد حاکمیت امروزه مبارزه بردند. لیکن یک چیز رو باید تاکید نمایم که همین صبوری تحمل پذیری پیشوای معظم ملت بود و با قرار ریاست شورای عالی جمهوری تاجیکستان سنه 26 نوامبر سال 1992 روز صلح و همراهی خلق‌های کشور اعلام گردید. در این روند در جای نمایان قصر ارباب چنین شعار نمایان بود که این رو باید هر یک نفر باید داند که امروز ما تربیتگر هستیم، جوانان رو تربیت میکنیم و باید هر یک نفری که امروز از روند تاریخی اجلاسی تقدیرسازی ملت باخبر هستند دانند که در یک جای نمایان قصر مدنیت ارباب نوشته شده بود نمایندگان محترم شما به اینجا با مقصد آمدید که به خونریزی خاتمه گذارید. در سرزمین تاجیکستان باید صلح تنتنه کند و همه را من دعوت میکنم که در اطراف دولت امروز سرجم شویم برای آبادی تاجیکستان یک جای کوشش نماییم. تشکر زیاد استاد سلامت باشید. و در حقیقت هم ببینید در همون لحظه های بسیار وزنین چقدر که استاد بالا هم اشاره کردند از روند اجلاسیه و بسیار یک راهی مشکلی امامعلی رحمان و حتی امروز من فکر میکنم هر یک نفر شکرانه از آن باید کند وقتی که در باغ گلگشت ها میگردیم، وقتی که در اتاقهای برهوای کار میکنیم امامعلی رحمان در یک برآمدشون میگن که ما به خاطر آنه که به این روز برسیم پرزیدنت آن وقته کشور در یک اتاق خورده بود که در اونجا هم کار میکرد و هم زندگی میکرد و ما به این روز آمده رسیدیم. و استاد میخواستیم در همان لحظه ها بسیار وزنین بالای حکومت یک مسئولیت دیگر بود قبول کانستیتوسیای جمهوری تاجیکستان. باید در همان لحظه وزنین طریق رایپرسی عمومی خلقی قبول کردن یک سند عالی‌ترین حقوقی کاری سهل و آسان نبود. اندیشه شما وابسته به نمی ساختن پایه‌های دولت‌داری ملی از جمله کانستیتوسیای جمهوری تاجیکستان. مرحمت. تشکر زیاد. در حقیقت سالهای اولی صاحب استقلالی تمام ساختارهای دولتی فلج گردیده بودند و نمیتوانستند با این یا آن سبب‌ها خصوصا دوام یافتن جنگ شهروندی فعالیت کاری خود را منتظم براه مانند. زیرا دولت را ساختارهای دولتی مقاماتهای دولتی باید اداره میکردند. محض سرچشمه اساسی پایداری ساختن پایه‌های دولتداری ملی این اجلاسی 16 شورای عالی جمهوری تاجیکستان گردید. در اجلاسی سندهای معیاری حقوقی مهم از جمله قانون‌های جمهوری تاجیکستان درباره گریزگان، درباره عفو عمومی، قانون جمهوری تاجیکستان درباره پرچم دولتی قبول گردیدند و یکی از سندهای سرنوشت‌ساز، سندهای تاریخی که به ما میسر گردید با ابتکار پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان همین سند سرنوشت‌ساز کانستیتوسیای جمهوری تاجیکستان قبول گردد. این کانستیتوسیای جمهوری تاجیکستان کانستیتوسیای صاحب استقلال اولین کانستیتوسیایی که در دوران صاحب استقلالی جمهوری تاجیکستان قبول گردید محض از همین اجلاسی 16 شورای عالی سرچشمه میگیرد. بعد از اجلاسی 16 شورای عالی پیشوای معظم ملت دستور سپارش دادند که گروه کاری تأسیس داده شده در مهلت‌های کوتاه‌ترین کانستیتوسیای جمهوری تاجیکستان تحریزی کرده شود و گروه کاری در دوام زیاده از 2 سال
фаъолияти тамоми минтақаҳои ҷумҳурии тоҷикистон фикру андешаҳои халқи кишвар дигар гурӯҳҳои сиёсиро ба инобат гирифтанд ва дар давоми фаъолияти ин гурӯҳи корӣ зиёда аз 8500 пешниҳодҳо ба унвони гурӯҳи корӣ ворид гардиданд ки ҳар яки онҳо ба инобат гирифта шуданд ва санаи 6 ноябри соли 1994 дар райпурсии умуми халқӣ конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон қабул гардид ва мо бояд бо ифтихор гӯем ки ин конститутсия аввалин конститутсияи соҳибистиқлолии ҷумҳурии тоҷикистон ки бо райи умумии халқи кишвар қабул гардидааст ва ҷашн гирифтани 6 ноябр ҳамчун рӯзи конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон ин арҷ гузоштан ба иродаи қавъии халқи кишвар мебошад ки маҳз дар рӯзҳои вазнини тарихӣ яке аз санадҳои сарнавиштсози миллат конститутсияи худро қабул карданд ва баъд аз қабул гардидани конститутсия тамоми низоми ҳуқуқии кишвар тағйир ёфт қонунҳои мукаммал қабул гардиданд оҳиста оҳиста тамоми сохторҳои давлатӣ аз нав барқарор карда шуданд вазоратҳо кумитаҳо сохторҳо ва ба фаъолияти мӯътадили худ шурӯъ карданд ва хусусан бояд қайд кард ки ба мо як нерӯи мусаллаҳ як сохторҳои қудратӣ ки лозим буд ки амнияти кишварро ташкил кунад ва нигоҳ дорад ва чӣ хеле ки пешвои муаззами миллат дар баромадҳои худ қайд мекунанд ташкил ёфтани қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон дар ҷои холӣ ба миён омадааст ба мо аз пароканда шудани иттиҳоди шӯравӣ ягон мероси гуфтан мумкин қувваҳои мусаллаҳ гуфтан мумкин мерос нагузоштааст мо маҳз бо ибтикори пешвои миллат қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон дар як ҷои холӣ ташкил ёфт ва имрӯз гуфтан мумкин яке аз қувваҳои мусаллаҳе аст ки амнияти кишварро таъмин мекунад ва дар ҳамин ҷоро бояд қайд кард ки нерӯи мусаллаҳ ва амнияти кишвари мо ин на дар бузургии қувваҳои мусаллаҳ балки дар ваҳдату ягонагӣ мебошад мо аз таърих аз расонаҳо дида истодем ки кишварҳое ки қувваҳои бузурги мусаллаҳу қувваҳои чӣ доранд имрӯз ба парокандагӣ ба як ҷанги дохилӣ гирифтор шуда ба як ҷоҳои ноамн табдил ёфтанд бинобар ҳамин ҳам қувваи бузурги мо дар ваҳдат аст дар ягонагӣ аст дар сулҳ аст. ташаккур ва устод мехостем иловаи шумо вобаста ба ҳамин масъала ва ҳамчунин вобаста ба масъалаи тоҷикистони имрӯз як давлати устувор дар минтақа. марҳамат. ташаккури зиёд. агар бо тарихи конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон назар афканем баъд аз қабули конститутсия ва тағйироту иловаие ки ба он илова гардид ҳамчун 15-гонаи конститутсияи ҷаҳонӣ мебошад ва дар ҳамин раванд конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон тавонист ба 400 қонуну қарорҳое ки яъне фармонҳое ки баъдан қабул гардид аз он манша аз конститутсия манша гирад ва мо тавонистем бо конститутсияи худ ки ҳамчун бахномаи миллат арзёбӣ мегардад ва мо соли гузашта бахномаи миллат 30 сола шуд низ мақолаи ман ба чоп расида буд ва дар ҳамин раванд мо тавонистем аз чунин конститутсияи сатҳи ҷаҳонӣ ки манфиатҳои миллии ҳар як шаҳрванд дар он яъне ба тариқи аъло пешниҳод гардидааст муаррифӣ гардад ва дар ин раванд формулаи сулҳи ҷаҳонӣ формулае ки имрӯз мо ба сулҳи яъне амни умумӣ расидем ин формулаи муҳтарам эмомалӣ раҳмон аст ки моро ба ҳамин сулҳ оварда расонд ва ин аз он ҳадафҳои абармарди сиёсат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат қаҳрамони тоҷикистон ҷаноби олӣ муҳтарам эмомалӣ раҳмон аст ва дар арсаи байналмилалӣ шинохтани тоҷикистон ист аз он фаъолияти зиёда аз 34-солаи пешвои муаззами миллат дарак медиҳад чунки тоҷикистони соҳибистиқлолро дар арсаи байналмилалӣ бо ҳадафҳои неки рушди давлати тоҷикон давра ба давра дар давоми 34 сол
توانستند شناسند و این هدف ها را پیشوای معظم ملت با راهبری خود همچون در ساحه اقتصادیات، اجتماعیات، نقلیات، راهسازی، ساحه انرژتیکا، ساحه اقلیم، ساحه آب و در این روند همچون دولت ابرقدرت در بین دولت‌های اتحاد دولت‌های مستقل و دولت‌های جهان ریتینگی بین المللی ما را بلند بردارد. امروز تاجیکستان صاحب آن هدف‌های نیک است که ما توانستیم فقط در ساحه آب و انرژتیکا در سطح بین المللی خود را معرفی سازیم که این چندین هدف‌های ابرمرد سیاست شروع از سال 2003 تا آخر سال 2024 و 25 از همین هدف‌های چندین مراتبه راهبری دولتمان در سازمان ملل متحد یعنی درک می‌دهد و امروز تاجیکستان صاحب استقلال توانست که آن هدف‌های رشد 1000 ساله را در عمل تطبیق نماید. این از پیام‌های هر ساله پرزیدنت جمهوری تاجیکستان درباره سمت‌های اساسی سیاست داخلی و خارجی جمهوری تاجیکستان درک می‌دهد که قسمت‌های اساسی از شروع فعالیت اجتماعی، اقتصادی، معرف و علم، فرهنگ، رشد ساحه تندرستی و صحتی عامه درک می‌دهد و تاجیکستان صاحب استقلال در این روند توانست در سطح بین المللی چندین چهاربینی‌های جهانی را در پایتخت تاجیکان جهان شهر دوشنبه گذراند که این از 10گانه شهرهای امنی دولت‌های دنیا شهر دوشنبه پایتخت تاجیکستانی صاحب استقلال می باشد و در همین روند زیاد شدن 10 مراتب معاش کارمندان، ساحه طب، ساحه مدافع، ساحه آموزگاری و حفظ اجتماعی اهالی این از هدف‌های نیک حکومت جمهوری تاجیکستان در رویه تطبیق استراتژی ملی رشد جمهوری تاجیکستان در دوره تا سال 2030 یعنی درک می‌دهد و این آن هدف‌های است که دوره به دوره تاجیکستان صاحب استقلال را در عرصه بین المللی معرفی می‌سازد. فقط با نیروگاه برقی آبی راغون اگر ما نظر افکنیم این ساختمان پرزیدنتی است. او ما را به هدف‌های نیک می‌رساند که اگریگات سیوم آن در سال 2025 ماه دکبر به استفاده داده می‌شود و به جمهوری تاجیکستان و خلق تاجیک زیاده از 600,000 میگاوات امپر انرژی علاوه‌ای استحصال کرده می‌شود که ما کلاً دوره به دوره به امنیت انرژتیکی و صاحب استقلالی انرژتیکی خود می‌رسیم و کمتر از 1 سال مانده است که در ولایت سوغدی ما نیز زیاده از 12,000 انشاءات‌های خرد و بزرگ ساحه معارف، ساحه علم، ساحه اجتماعیات، تندرستی، زواد و فابریکا، اقتدارهای کلان اقتصادی و اجتماعی و آن مرکزهای ذهنی سونی به استفاده داده می شود که اینم از هدفهای نیک جمهوری تاجیکستان که پیشوای معظم ملت درباره استراتژی ملی رشد ذهنی سونی تا سال 2040 از سازمان ملل متحد در این مسئله گفته گذاشتند که آسیای مرکزی در همین هدفهای نیک نیست در روند رشد ذهنی سونی باید در سطح بلند باید کاربری را ادامه دهد و همه این هدفهای ما را با 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان که 9 سپتامبر سال 2026
ба вуқӯъ мепайвандад ва солҳои 2022 ва солҳои 2026 ҳамчун солҳои рушди саноат ҷамъбаст мегардад ва ҳазорҳо корхонаҳои саноатӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба истифода дода мешавад ки ин аз рушди некуаҳолии мардум ва ба маоши арзанда сазовор шудани халқи тоҷик ва ҷавононе ки имрӯз муассисаҳои таълимиро хатм мекунанд ба маоши арзанда сазовор мебошанд ва ҳама сола аз тарафи роҳбари давлат ин ҳадафҳо низ дар ҳаҷми 20 то 30% амалӣ гардонида мешавад ки ин аз некуаҳолии мардуми Тоҷикистон мебошад. ташаккури зиёд. ташаккури зиёд устод, саломат бошед. Ва устод, мехостем андешаи шуморо вобаста ба нақши Эмомалӣ Раҳмон дар боло бурдани ҳуввияти миллӣ ва ифтихори тоҷикон шунида бошем. Марҳабад. ташаккур. ба ҳамаи мо муяссар аст ки маълум аст ки барои баланд бурдани ҳуввияти миллӣ, боло бурдани ҳуввияти миллӣ ва ифтихор аз зиндагӣ дар кишвари амтар, дар кишвари азизамон Тоҷикистон, нақши пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон гаронбаҳо аст. Зеро он кас ҳамеша кӯшиш менамояд ки халқи тоҷик ба тамоми ҷаҳон машҳур гардад ва маҳз бо дар давраи соҳибистиқлолии Тоҷикистон ба як кишваре ки худро дар тамоми арсаи байналмилалӣ бо арзишҳои миллӣ, бо фарҳанг, бо забон, бо ёдгориҳои таърихӣ худро муаррифӣ кард. Пешвои миллат ҳамеша таъкид мекунанд ки бидуни худшиносии миллӣ миллат пеш намеравад. аз ин рӯ бо обтикори он кас корҳои зиёде барои эҳёи фарҳанг, забон ва таърихи пурифтихори тоҷикон анҷом дода шуданд. хусусан бо ибтикори пешвои муаззами миллат ба ҳар як хонадони тоҷик тақдим намудани шоҳасари безаволи қаҳрамони Тоҷикистон Бобоҷон Ғафуров Тоҷикон, китоби Тоҷикон, як ин худ барои баланд бурдани ҳуввияти миллии мо, ватандӯстии мо бисёр нақши калон бозид ва дар ин сол дар арафаи 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон тақдими боз як асари безаволи шоири форсу тоҷик Абулқосим Фирдавсӣ Шоҳнома барои хонадони Тоҷикистон, ин ҳам бошад як тӯҳфаи гаронбаҳо дар арафаи 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон мегардад. барои баланд бурдани худшиносӣ ва ҳуввияти миллӣ маҳз бо кӯшишҳои шабонарӯзии пешвои муаззами миллат якчанд идҳои миллии мо ҳамчун идҳои байналмилалӣ аз тарафи ташкилоти байналмилалии ЮНЕСКО эътироф гардида, аз ҷумла эҳьё гардидани Наврӯз ва ба хотири ҷашн гирифтани он дар сатҳи байналмилалӣ, дигар идҳои миллии мо Сада, Меҳргон, Тиргон ки маҳз бо ибтикори пешвои миллат ба ҷашнҳои миллӣ ворид гардид ва ҳамчунин дигар ёдгориҳои таърихии мо мисли ёдгории таърихи Саразм дар шаҳри Панҷакен, қалъаи Ҳисор ва дигар фарҳанги мо аз ҷумла фарҳанги сароидани Фалак, Шашмақом ки аз тарафи ин созмони фарҳангии байналмилалии ЮНЕСКО қайд гардида ҳамчун яке аз ёдгориҳои таърихиву фарҳангии мо эътироф гардид ва мо бо ин ифтихор ҳар яке мо бо ин ифтихор намоем, зеро шинохти миллат аз таърихи ӯ вобаста аст, аз тамаддуни ӯ вобаста аст. маҳз ин ёдгориҳои таърихӣ тамаддуни зиёда аз 6000 солаи халқи тоҷикро дар арсаи байналмилалӣ нишон дод ва маҳз бунёд гаштани ва ба ҷаҳониён муаррифӣ гардидани ин арзишҳои миллӣ, арзишҳои фарҳангӣ бо дар боло бурдани ин арзишҳои миллӣ нақши пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон хеле гаронбаҳо аст ва мо бояд аз меҳнати он кас, аз ибтикорҳои он кас ҳамеша ифтихор намоем ва ҷавононро ба худшиносӣ, ба меҳанпарастӣ, ба ватандӯстӣ тарбия намоем, зеро оянда пеш бурдани давлат, миллат ба ҳар як дасти ҷавонон вобаста аст ва муҳтарам пешвои миллат низ ба ҷавонон бисёр таъкид менамоянд ва онҳоро ояндаи миллат эътироф менамоянд ва мо омӯзгорон қишри маориф парвари ҷомеа барои
баланд бурдан, дар қалби онҳо ҷой кардани худшиносии миллӣ, баланд бурдани ҳуввияти миллӣ, меҳманпарастию ватандӯстӣ яке аз вазифаҳои асосии худ мешуморем. ташаккури зиёд. саломат бошед устод. ва дар охир мехостем андешаи шуморо дар охири барнома вобаста ба ташаббусҳои байналмилалии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомали Раҳмон шунида бошем. ташаккур. ташаббусҳои байналмилалии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомали Раҳмон ниҳоят барҷаста аст. имрӯз мо дар бораи шахсе сухан мегӯем, ки на танҳо барои халқи Тоҷикистон, балки барои тамоми ҷаҳониён ҳамчун пешвои сулҳу ваҳдат, ҳомии обу муҳити зист ва тарғибгари арзишҳои инсонӣ маҳсуб меёбад. ин шахс бешак асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомали Раҳмон мебошад. ташаббусҳои байналмилалии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар чанд самт аҳамияти бузург дорад ва бевосита ба масъалаҳои захираи об, муҳити зист, энергетикаи сабз ва мубориза ба тағйирёбии иқлим рабт дорад. Тоҷикистон ки сарчашмаи асосии обҳои Осиёи марказӣ мебошад, ҳамеша масъалаи истифодаи оқилонаи захираи обро дар сатҳи ҷаҳонӣ матраҳ намудааст. ба ибораи дигар, пешвои муаззами миллат мавзӯи обро аз мушкилоти минтақавӣ ба масъалаи глобалӣ табдил доданд. бо пешниҳоди бевосити муҳтарам Эмомали Раҳмон, Маҷмӯи умумии Созмони Милали Муттаҳид солҳои зеринро ба монанди соли байналмилали оби тоза дар соли 2003, 10 солаи байналмилали амал об барои ҳаёт 2005-2015, 10 солаи байналмилали амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 ва соли байналмилалии ҳифзи пирахҳо соли 2025 эълон гардид. ин иқдомҳо ба олам фаҳмонданд, ки беоб ҳаёт бурдан номумкин аст ва Тоҷикистон ҳамеша ҷонибдори ҳамкориҳои минтақавӣ ва байналмилалӣ буда сиёсати хориҷии худро дар пояи сулҳ, дӯстӣ ба роҳ мондааст. бо ташаббусҳои пешвои миллат кишвари мо ба шарики боэътимоди ташкилотҳои бонуфузи ҷаҳонӣ ва минтақавӣ табдил ёфтааст. имрӯз Тоҷикистон бо пешвои хирадманду дурандешаш дар арсаи байналмилалӣ давлати ташаббускори фаъоли ҷаҳонӣ шинохта мешавад ва чӣ хеле ки инҷа дар рафти як барнома мо пай бурдем, ҳанӯз аз соли ба даст овардани даврони истиқлолият аз соли 1991 то ба имрӯз бо анами ташаббусҳои пешвои муаззами миллат як марҳилаест, ки тӯли ҳамагӣ 34 қариб 35 сола дар бар мегирад. лекин имрӯз пешвои муаззами миллат тавонистанд тамоми арзишҳои миллӣ, арзишҳои давлатӣ, арзишҳои сиёсиро дар Тоҷикистон пурра барқарор кунанд ва бо ташаббусҳои зиндаи худ, бо ташаббусҳои созандаи худ дар арсаи ҷаҳонӣ нуфузи ниҳоят баланд пайдо карданд. ташаккур зиёд. саломат бошед. тамошобинони азиз, вақти ҷудошуда ба барномаи сиёсии таҳлилии амният ва ҷомеа ба анҷом мерасад. бо истифода аз фурсати ба даст омада, бори дигар аз номи тамоми масъулини барномаи сиёсии таҳлилии амният ва ҷомеа ва тамошобинон ба устодон, коршиносони имрӯзаи барномаи мо изҳори миннатдорӣ менамоем, чун пешниҳоди моро пазируфтанд ва андешаҳои созандаи худро дар барномаи имрӯза баён доштанд. бори дигар рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон, ки ҳамчун як иҷлосияи тақдирсоз дар таърихи миллати мо нақш дорад, барои ҳар яки шумо табрику муборакбод мегем ва бигузор ин осмони сулҳу суботи мо ҳамеша ана ҳамин гуна осмони софу беғубор бошад ва ин истиқлоли мо солҳои ниҳоии худашро надошта бошаду беохир бошад. то барномаҳои оянда сиҳатманду саломат бошед. хайр.